дар рӯзи якуми мусобиқаи кушоди ҷоми осиё оид ба ҷудо миёни наврасон рақобатҳои вазни 40, 44, 48, 52 килограмм миёни духтарон ва 50, 55, 60, 66 килограмм миёни писарон доир гаштанд. Тоҷикистонро дар ин рӯз 20 ҷудокор намояндагӣ намуд. аз ҷумла дар вазни 60 килограмм Ёсин Бобокалонов дар даври якум озод буд. Дар даври дуюм бар ҷудокори узбек Самандар Зиёдуллоев Зафарёв. Ёсин ҳарифи навбатии худ Бобурҷон Ҳамидҷонов аз Узбекистонро ҳам бо имтиёзи ипон мағлуб кард. намояндаи дигари кишвари мо Шаҳроми Анварҷон дар вазни 60 килограмм рақобатро аз даври дуюм бо варзишгари узбек Анварҷон Эгамбердиев оғоз намуд ва тавонист ин ҳарифи худро шикаст бидиҳад. вале дар даври сеюм аз Мирҷаҳон Сайфиддинови узбек ноком шуда аз ишғоли мақоми ифтихорӣ бенасиб монд. ҷудокори навраси тоҷик Ҳабибулло Нақибзода дар вазни 66 килограмм ҳарифи якуми худ Муҳаммадалӣ Ашуруфро шикаст дод. дар даври дуюм Ҳабибулло бар варзишгари дигари мизбон Мавлонҷон Муродов зафар ёфт. вале мутаассифона дар даври сеюм аз варзишгари қазоқ Йисен Мунгал дучори бох гардида аз идомаи рақобатҳо маҳрум шуд. варзишгари дигари тоҷик Ворис Назаров дар даври дуюм бар Амирбек Муродов зафар ёфт, вале дар даври сеюм аз варзишгари мизбон мағлуб шуд. дар мусобиқа миёни бонувон бошад Мадина Қурбонзода дар вазни 48 килограмм ҳадифи якуми худ Гузал Инамова аз Туркманистонро шикаст дод. дар даври навбатӣ ҳам Мадина аз худ маҳорати воло нишон дод. ӯ тавонист Марворид Қадамоваи узбекро дар 16 сония ба тахтапӯш зада ба марҳилаи чоракниҳоӣ барояд. ҳарифашро бо як усули хело ҳам зебо шикаст бидиҳад. дигар вақт ҳамзамон дар рӯзи якуми ҷоми осиё намояндагони вазни то 50 килограмми мунтахаби Тоҷикистон Мақсуд Юлдошев ва Абдулло Бодуров шикаст хӯрданд. варзишгарони вазни 55 килограмм Исмоил Холбобоев, Парвиз Хоҷамов, Шеравлиё Исоқов, Муҳаммадрофеи Ҳабибулло, Абдулвоҷиб Насруллозода, Маҳмадҷони Ҷовидон, Хайрулло Алиев ва Илҳом Маҳмудов дар рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ дучори бохт шуда аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданд. дар рӯзи аввали мусобиқаи ҷоми осиё оид ба ҷудо миёни наврасону ҷавонон якчанд варзишгари тоҷик ба гирифтани зинаи сеюми ифтихорӣ даст ёфтанд. бахусус ягона варзишгарбонуи кишвар Мадина Қурбонова дар рақобатҳои вазни 48 килограмм дар гурӯҳи худ зинаи аввалро ишғол намуда дар марҳилаи ниманиҳоии мусобиқа қарор гирифт. аммо Мадина дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз намояндаи Ӯзбекистон Гулшан Қурбондурдиева мағлуб гардид ва барои ҷои сеюм бо намояндаи Қазоқистон муборизаро идома дод. рақиби Мадина барои ба даст овардани нишони биринҷии ҷоми осиё Тасмим Абдуалӣ аз Қазоқистон маҳсуб мешуд. Мадина Қурбонзода тавонист ин ҳарифи худро мағлуб бисозаду аввалин медали худро аз ҷоми осиё оид ба ҷудо миёни наврасон ба даст биёрад. дар рақобатҳои вазни 55 килограмм миёни писарон ба варзишгари дигари тоҷик Лоиқ Қутбиддинов муяссар гардид ки зинаи сеюмро аз они худ бикунад ва нишони биринҷиро ба гардан овезон намояд. Лоиқро зарур буд ки барои ишғоли ин зинаи сеюми ифтихорӣ бо ҳамватани худ Икром Шамсиев мубориза бибарад ва дар ҳамин замина Лоиқ Қутбиддинов тавонист ки Икром Шамсиевро шикаст дода зинаи сеюмро аз они худ намояд. барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ дар вазни 60 килограмм боз як намояндаи Тоҷикистон Ёсин Бобокалонов низ имконият дошт, вале ӯ дар рақобат аз Уқубек Ахмедови ӯзбекистонӣ шикаст хӯрда аз нишони биринҷӣ бенасиб монд. ба сабаби дастовардҳои мунтахаби наврасони кишвар боз як нишони биринҷии дигарро Муҳаммаддин Лоиқов ворид намуд.
муҳаммаддин лоиқов дар нимфинал мағлуб гашта барои зинаи сеюми ифтихорӣ мубориза бурд ва дар ин давр бунёдҷон баҳодиров аз узбекистонро шикаст дода зинаи сеюмро аз они худ кард. ҳамин гуна дар рӯзи аввали рақобатҳои ҷоми ҷудо байни наврасон аз миёни 15 намояндаи тоҷикистон танҳо ба 3 нафар муяссар гардид ки соҳиб медал бишаванд ва ҳар се ин варзишгар ба гирифтани нишони биринҷӣ қаноат карданд. умедворем ки дар рақобатҳои рӯзи дуюм варзишгарони навраси тоҷикистон ба гирифтани нишони тилло даст хоҳанд ёфт. имрӯз ҳамзамон як қатор ҷудокорони навраси дигари тоҷикистон барои ба даст овардани медалҳои ҷоми осиё мубориза хоҳанд бурд ки телевизиони варзиш рақобатҳои онҳоро ба таври мустақим манзури мухлисон хоҳад кард. Mohriddin Ma'rufov бошад аз Узбекистон соҳиби нишони